даврон маҳмадов мушзани ҷавони тоҷик баъди 4 моҳи беҳушӣ дар бемористони олмон ба худ омада аст. даврон маҳмадови 24 сола зодаи ноҳияи фирдавсии шаҳри душанбе буда ба қавли наздиконаш таи тақрибан 10 соли ахир ба бокс машғул буд. ӯ моҳи марти имсол ҳангоми тамрин барои иштирок дар мусобиқаи ҳолланд дар шаҳри кёлни олмон аз сараш зарб хӯрд ва беҳуш шуд. алиҷон маҳмадов падари даврон рӯзи 9 июл дар суҳбат бо радиои Озодӣ гуфт ки писараш тӯли ин муддат беҳушу беҳаракат мехобид, аммо ҳоло чашмонашро боз кардааст. маҳмадов мегӯяд худи ӯ аз моҳи март боз дар сари болини писараш дар бемористон нишастааст ва рӯзшуморӣ мекунад то ҳарчи зудтар сиҳат ёбаду ба Тоҷикистон баргарданд. падари даврон маҳмадов мушзани ҷавони тоҷик гуфт ки феълан тамоми доруву дармони ӯ аз тарафи мақомоти олмон дода мешавад ва барои ҳамин ба кӯмаки дигарон ниёз пайдо нашудааст. аммо ӯ гуфт ҳамаи наздикони даврон дар Тоҷикистонанд ва аз вазъи писараш пайваста нигарон ҳастанд. падари ин мушзан мегӯяд ки писараш орзу дошт чемпион ё қаҳрамон шавад ва ҳамин орзу ӯро то ба Аврупо бурд. даврон маҳмадов то лаҳзаи ба олмон омадан дар шаҳри Санкт Петербурги Русия тамрин мекард. ширкати ӯ дар даҳҳо мусобиқаи мушзании Русия сабт шудааст. солҳои ахир чанде аз варзишгарони тоҷик барои кору зиндагӣ кишварҳои хориҷаро интихоб карданд. бархе онҳо мегӯянд ки дар кишварҳои хориҷӣ шароит барои тамрину иштирок дар мусобиқаҳои бузург фароҳам аст ва мехоҳанд аз ин фурсат истифода кунанд.